давоми боби 20. сандуқҳои боқимондаро ба хонаи ман меорем. Чунин ҳам кардем. Ҳамун шаб сандуқҳои аксари ҷиҳози хона ба хонаи ман кашонда шуд. Рӯзи дигар назди оқсақоли маҳал рафтем. Ӯ хонаро ба номи ман харид, гӯё хату муҳур карда дод. рӯзи дигар пеш аз сафар акоям маро назди худ хонд. Мулло Зокир гуфту: мо бо сафари таваккалӣ мебароем. Аз ин калиду ҳама он сандуқҳое ки алҳол дар хонаи туст, хона ва ҳама чизҳои хонаамро ба ту месупорам ва туро ба худо. Пас аз гузашти ягон ҳафта омада дар хонаи ман зиндагӣ мекунӣ. Чӣ хеле ки ман меҳмононамро меҳмондорӣ менамудам, ба хонаатон омада ба ҳамин тарз рафту муносибат ва меҳмондорӣ мекунӣ. бо чашмони худ дидӣ Муҳаммад Зокир. пулдорию сармандмандӣ ҳамаш гап будааст. рӯзе мерасидааст, ки ҳамашро мепартоиву танҳо ҷони худро гирифта ба дар меравӣ. меҳмононе ки аз роҳи дуру наздик ба суроғи ман меоянд, бо чеҳраи кушод қабулашон намо ва мисли ман меҳмондориашон кун. ҳар ҳоҷате дошта бошанд баро. то нагӯянд амак ба чашм мисли Муҳаммад Зарифбой набудааст. агар пулат нарасад аз сангҳои қиматбаҳои ман хароҷот намо. бо ҳамин хайрхуш намудем. ба манзил соқу саломат рафта расидан. охир падарамро тоқаташ тоқ шуд. недия, ҷавоб дод Муҳаммад Зокир ва илова намуд, ки дар Бешкент як дашти бопаҳноест. дар ҳамон дашт дуздон дарёбашон мекунанд. фурсати пурсупос нашуда дасту пои мардонро мебанданд ва саросар қатлашон мекунанд. молу маноли корвон ва зану бачагонро гирифта ба Афғонистон мебаранд. ин суханонро шунида ман аз ҳуш рафтам. бо сомеашон нақл мекунад Сӯроб. аз ин ҳолати ман ҳозирин дастпо гум карданд. ба рӯям об мепошанд. шабпотиам мезананд. гӯшоямро мекашанд. ба айвон мебарорандам. ҳеҷ не ки ба худоям. Муҳаммад Зокирбой, яке аз хидматгор, бачаҳояшро ба сари табиб мефиристад. табиб ба таҷлил омад. аввал ба падарам чашм давондам. дидам, ки ӯ мегирияд. падари паҳлавонам одамони даргирд ва атрофбудаашро ба ду тараф кашида маро озод бардошт ва ба оғӯшаш гирифт. сару паёмро бусаборон мекард. Сӯробҷон, чӣ шуд? ба ту ягон ҷоят дард кард ё гирифтори ягон хаёл шудӣ? саросемавор саволборонам мекарду. ором шавед дӯта, тасаллиам медодам ман. одамида гоҳ чунин ҳам мешавад. о талхаамро кафонди кӯ? парво накунед дӯта. акнун тамоман ба худ омадам ва тандуруст шудам. хотирашро ба куллӣ ҷамъ кардам ман. риштаи ҳикояти мулло Зокирбой дар бораи фироли Муҳаммад Зокирбой канда шуда буд. ӯ ба мо чашми ҳайрат менигарист. ҳикоятатонро давом диҳед, мулло Муҳаммад Зокирбой. баъде ки саломатии банда ба ҷояш омад ва ҳама ором осуда шуданд, хоҳиш намуд Черафганбой ва илова кард: лекин ба шумо агар табарвор расад ҳам ҳаққи гапро мегӯям. соли гузашта мо дар ин даргоҳ 4 шабонарӯз меҳмон будем. дар ин байт Сӯробу Ситорабонуи духтари акоятон ба ҳамдигар сахт дил дода буданд. ба ин ҳол гирифтор шудани Сӯробҷон шояд аз ҳамин ваҷ бошад. хайрият сариштаи гапро Шерафганбой кушод. илова кард падарам: мо дар сафар на танҳо барои тиҷорат, барои хостгорӣ ва бо шумо хеш тавор шудан ҳам омада будем. бубинед, ки тақдир ба мо чиё кард. Муҳаммад Зокирбой ба касофати Мирзо Каримбой закотчии бадбахтҳои мудҳише омада будааст. бо наҳси як одами аҳриман тинат ниятҳои неки мо ҳам барбод рафтанд. боз кӣ медонад чанд одами ҳотамҳисоб ин ҷаҳонро падруд мегӯяд. аҷаб дунё будааст ин дунёи филкуши мушпарвар. ана барои ҳамин ҳам ман дар қавоиди меҳмондорӣ васиятҳои Муҳаммад Зарифбой бародарамро ба ҷо меорам, гуфт Муҳаммад Зокирбой. аломавораш дар ҳамин аст я? маҳзунона ҷавоб гардон Муҳаммад Зокирбой. он биёбони нопайдор канорро ҳамроҳи ёру ошноҳои акоям саросар кофтем, аммо аз ҳеҷ ҷо пайдо карда натавонистем. дар соҳили рости дарёи Ому ҳарҷо овулҳои мардуми бодиянишин воқеъ гашт. аз онҳо пурсон шудем. онҳо ҷавоб доданд, ки ғоратгарон одамонро
куштаашонро ба асбоб баста оварда ба дарё мепартиянд. Ба гапи онҳо бовар намудем. Хулас ягон ҷасад пайдо нашуд. Бо чашми гирёни ҷигари бирён ба шаҳр баргаштем. Ама гуфтам ман, занону бачагонро ба куҷо бурда бошанд? Суробҷон дузду ғоратгарон одамкуш на ватан доранду на модар ва на адлу инсоф. Албат бурда дар бозорҳои шаҳри Афғонистону Эрон аз савдо мезананд, ҷавоб дод Муҳаммад Зокирбой. Касе пули бисёртаре диҳад, хоҳ бача бошад, хоҳ зану духтар, мефурӯшандаш. Ба онҳо пул аз ҳама зарур аст, одам не. Аз рӯи шунидаам ин қотилони дӯстпеша аз туркнажодони он тарафи дарёянд. Аз кадом тумани Афғонистон будани қотилони ғоратгаро касе ҳам намедонад. Онҳо дар 6 моҳ 1 сол ба аморати Бухоро дуздии калон ва одамкушҳо карда ба зудии зуд баромада мераванд ва ғоратгариро дар мулки худашон идома медиҳанд. Ана бахти баргаштаи акоямро бубинед, ки ҳамон шабу рӯз ки онҳо сари мазори шарифро доштанд, дуздон дар ин тарафи дарё буданд. Ин коронакиҳо ба дасти онҳо меафтанд. Маълум нест, ки ғоратгарон чанд нафар буданд. Ягон 20-25 нафар, ҷавоб дод Муҳаммад Зокирбой ва илова намуд, лекин намедонам, касоне ки онҳоро диданд ё дар борашон медонанд, мегӯянд, ки сартопо ба силоҳи оташфишон англисӣ мусаллаҳ намуда. ҳукумати Афғонистон ё аморати Бухоро оё қувват ва қудрате надорад, ки онҳоро дастгир кунад ва ба маҳбасашон бикашад, гуфт Шодмони Амакан. Аз ҳафтааш онҳо роҳбари бисёр донову зираке доранд, ҷавоб гардонд Муҳаммад Зокирбой. Ҳамин ки як амалиёти куштору ғоратро дар як мавзеъ гузарондам, то 1.5 соли дигар ба ин ҷо намефиристонандашон. Дар ин муддат ин ҳодиса қариб аз ёди мардум фаромӯш мешавад. Дигар ин ки шоҳони Афғонистони амирони Бухоро куҷо парвои раъятро доранд. ба андешаи ман метарсам, ки аз ҳисоби ин ғоратгарон ба хазинаи амирон манғитӣ шояд манфиат ва ғанимате расида меистод. Инро тоҷирон ба Русияву Аврупо мерафтагӣ мегӯянд. Барои ҳамин ҳам тоҷирон молу амволашонро ба Осиёи Миёна кам ворид месозанд. Моли ғорат намудаашонро дар куҷо анҷом мекарда бошанд? Суол дод Амакан. Дар бозорҳои наздик арзону гарон мефурӯшанд, гуфт Муҳаммад Зокирбой. Маълум аст, ки онҳо асосан савдогаронро мекуштанду ғорат месозанд. Фарз кардам падарам савдогар бе сангҳои қиматбаҳо намешавад. Бигирем, ки матову пойафзоли ғораткардаашонро дар бозор мефурӯшанд. Пас зару зевар ва сангҳои қиматҳояшонро чӣ кор мекарда бошам? Дар ин дунё ҳатто гургу шағол беошиё нест. Бояд онҳо ҳам паноҳгоҳе дошта бошанд. Шояд, гуфт Муҳаммад Зокирбой. Рустам гапи ҳақро мегӯяд. Хулосо баровард Шерафганбой. Наход онҳо дар 10-15 соли дуздиву ғоратгарияшон ҷое надошта бошанд, ки тиллову сангҳои қиматбаҳошонро пиноҳ созад. Ба чунин суҳбатҳо шаб аз низ гузашт. Касоне ки таҳорат ҷоиз буд, таҳорат гирифтанд. Намози хутанро хондем. Вақти намоз ҳам ҳуш хаёлам побанди ситорабону буд. сураҳоро ба хато мехондам. Боз як азоб намозро ба анҷом расондам. қиблаи ман тоқи абрӯи ӯ буд. Пагоҳи дигар ҳамроҳи Муҳаммад Зокирбой ба тамошои шаҳрбозор баромадем. Бозор нисбати 1 сол пеш хеле обод ва тинҷу осуда буд. Мардум худро хеле осудаву озод ҳис менамуданд. Харидорону фурӯшандагон ба ҳам хушҳолона ҳазру шӯхӣ мекарданд ва муносибати хуб доштанд. Ҳама аз зиндагӣ ризоманду хушнуд менамуд. Дар сафари аввал он ҳолро ҳис накарда будам. Гӯё ҳам харидорон ва ҳам фурӯшандагон хотирпарешон ва ҳамон ҳарос буданд. хусусан фурӯшандагон ҳар лаҳза метарсиданд, ки барои надодани пулу пайсаи одамони заккочӣ ҳозир омада молашонро паҳну парешон мекунанд. Зеро аз сиёсати бефаросатона, ҳатто ваҳшиёна Мирзо Каримбой сардори заккотчиён фурӯшандагон сахт метарсиданд. Муҳаммад Зокирбой хитоб намуд. Падарам, ба назарам мардум имсол хеле тинҷу осуда менамоянд. Дуруст фармудед.
рустамако ҷавоб дод: муҳаммадзокирбой, аз бозе ки мирзо каримбой закотчиро аз вазифа маъзур кардаву ба танаш гуселонидаанд, мардум худро ҳам дар бозор ва тамоми шаҳр хело тинҷу ором эҳсос мекунанд. Сабабгори ҳама ин ҳамон мирзо каримбой саги буйгир буд. Ман дар бисёр шаҳрҳои осиёи миёна, ҳатто дар мамлакати Ҳиндустон будам, бародарон, аммо бадин дараҷа одами пасту разил ва ҳарису чашмгурусна ва носерумро надидам. Билои азим ҷояш меомад, барои як дирам ба як фурӯшанда рӯзи дароз ҷангу хархаша мебардошт. Ахиран он одам як дирамро бароварда: маҳ бигир, як дирам саратро хӯрад, гуфта ба кафаш меандохту ҷонаш халос мехӯрд. Росташро гӯям, вай на пардаи рӯ дошту на ягон хислати инсонӣ. Аҷаб меомад, ки ҳамин тоифа одамонро амиру аморатдорон ва заифӣ дода ба сари халқ мефиристод. Изҳор кард падарам: гардам аз сари шумо рустамаке, хандид муҳаммадзокирбой, гӯё аз ягон мулки дигар омада бошед. Шумо гумон мекунед, ки амиру амалдорон аз одаму одамгарӣ ақаллан чени арзан бубурдаанд? Ҳаргиз не. Онҳо аслан дар сурат одаманд, дар сират ҳайвон, дупоанду бас. Худатон биандешед, бародарон. Агар ҳамин амир Музаффари фосиқи ҳуҷбемор одаму одамгариро медонист, дар ҳарамаш 300-400 духтари болиғу ноболиғ ва ҳамин миқдор писарбачаро нигоҳ намедошт. Барои чунин амирон мирзо Каримбой бар ин касон мисли обу ҳаво заруранд. ин тоифа одамон агар мабодо амир бодшикананд, аз ҷояш хеставу даст пеш баргирифта лаббай мегӯянд ва аз ҷояшон бармехезанд. Дар ҳама малоики дунё чунин расвогиҳои амирон моро дида механданд, тамасхур мекунанд ва лаънату нафринашон мехонанд. Онҳо мегӯянд, ки амирону шаҳон ба халқ ҳукми падарӣ доранд, набояд чунин расвоиву беэътиноӣ бикунанд. Падарам муноқишаву занозании соли гузаштаи мирзо Каримбой закотчиро бо бои қунғурот мисол овард. Рустамако гуфт, хандид мирзо Каримбой: қунғурот ку як одами баобрӯст. Ин одами пастинат барои як дирам ба кампирони чакаву калобафурӯшон ҳам ҷанҷолу хархаша мебардошт, ки кас аз диданаш гиребони ҳайрат мегирифт. аз дасти ин одамсурату ҳайвонтинат ҳама кори паст меояд. Хулоса баровардан ҳозир будагум. Аз бозе ки ин саги буйгиро носерумро аз вазифа сабукдӯш карданду аз қубудиён баромад рафт, бовар кунед, дӯстон ҳама ҷо орому осуда шуд. Боз инони суҳбатро ба дасти худ гирифт Муҳаммадзокирбой. Одамон нафаси озод мекашидагӣ шуданд, вале сад дареғ, ки ин амал андаке дертар содир шуд. Агар ӯ 2-3 моҳ пештар аз мансаб нузул меёфт ба сари Муҳаммадзарифбой, бародари мову шумо, ин ҳодисаи мудҳиш намеомад. Тақдир ҳамин будааст. Аз қисмат ҷои гурез нест, бародар. Ба суҳбат ҳамроҳ шуд яке аз бозоркариён. Тақдир ҳамин будааст. Аз қисмат ҷои гурез нест, бародар. Ба суҳбат ҳамроҳ шуд яке аз бозоркиён, ки ба гуфтугӯи мо гӯш меандохту Муҳаммадзарифбойро мешинохтааст. Гапатон дуруст аст, бародар. Сухани ӯро тасдиқ намуд Муҳаммадзокирбой, вале рафтору кирдори яке палиду нокас сари чанд одами некхислату хайрандешро мехӯрад. Муҳаммадзокирбой гапашро идома дод: ҳамон одам ҳар чӣ худо хост ҳамон мешавад. Беризогӣ кирдгор барге аз дарахт намеафтад. Барои Муҳаммадзарифбой марҳум танҳо шумум намесӯзед. Бо ин марди боаслу саховатпеша ҳар кас, ки ба боре доду гирифту муомила карда бошад, меноладу месӯзад. Дар ҳақ Муҳаммадзарифбой одами асил буданд. Гуфт, як одами мулломонанде, ки ба давра ҳамроҳ шуд. Муҳаммадзокирбой амакбачаи Муҳаммадзарифбойро низ дар Қубудиён қариб ҳама мешинохтааст. аз ин ҳодиса ҳама дар Қубудиён ғамгинанд.
мувофиқи ваъдаму фардои дигар ҳамроҳи муҳаммадзарифбой ва 44 чишма рафтем ба нақлаш идома дод Суҳроб. Соҳибхона суби барвақт яке аз аробаҳои дучархаашро ба асл васл намуд, бо яке аз писарбачаҳои хидматгоронаш бозор рафт. Дерен нагузашта як гӯсфанди фарбеҳро ба ароба бор карда ба хона овард. Аробаро бо хидматгораш пушти дарвоза гузошта худаш рост ба меҳмонхона назди мо омад.